شرینر یکم سنجر گانست برادر عزیز سلام علیکم چی خیلین شیروینر سوزاکین خوباکین برادرو номеро да занг бизане граница брем падаркот набгирем падаркоту пуси дай дар амуҷа. салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракату бародаро ахо хоҳаро хеле ки мо ваъда карда будем дани момент аксия рафтест як дуфи як наушники падарка дора ина пассажиро алҳамдулиллаҳ кай биромада будем бачо 22 имрӯз уже 23 шав биромада будем кайна хулосаи гап кина якним сутка оз факт тушидестай 2 суткаи роҳ нада иншааллоҳ абрада москва да мешем бачаҳоина худора шукр биромадан чӣ саволе дорен чӣ мақсад савол дода буден то ичена ҳозина ҳамун саволотон ҷавоб ай пассажиро мегирем бародаро бисёр савол ҷавоб нашуд бедокументӣ буд нашуд ҳамун пешатои қалбакӣ буд дар байни мо ҳам ҳастай ина бо бачаҳо хучон гап мезананд бародаро мақсад фақат илтимос чизе ки буд чӣ камбудӣ дошт чӣ минус дошт чӣ плюса дошт марҳамат якта ба якта пурсон шавем бо худ мешид ина бародармо худаш мақсад ман худам гап занам салому алейкум бародаро як бори дигар айна як оператор ина бародаро ҳама кас омадем изала мошин мақсад равру мисол падешкаи шафиёр чихеле гуфта ки ака кадоме ки мисол бо ягон проблема дора ҳал мешидагиша мисол бо ака да бартона ёрдам мекунам ягон камбудӣ нест боиша ман нафаҳмидам ба худо ки омадем ҷарадем гуфтам падаркатон вала мехели гап ча будай кадоме ки мисол кам хели проблемое ки наша документация дорем марҳамат муроҷиат кардем мақсад документ надорем па укази президент мегӯянд ки ФМС бирем хоҳиш мекунам нарем ман рафтум интерес кардам и проблема мешавад шуморо вақте ки штраф карданд я борга агар административни штраф кунанд шумо ай Россия 5 сол депорт мешед хоҳиш мекунам ана мира ба назар бигирем кадометон документотон лучшдай лучши бирем бе проблема шумо медонед ки мақсад ки моро кажи паврода меқапам бе ҳеҷ шам штраф и хеле гапам ҳастай барои ҳамон мақсад ина марҳамат мақсад ки ягон минус надора ҳам минус шамия ки мошин комфорт мешини ховод мегирад намефаҳмидара ин ҳами каминус дора мера шамол вори миёд ҳами минусай бисёриҳо мегӯянд чӣ ба пассажиро пастайна ту мебари миёрӣ фақат мегӯй пилусара ин қадар рав руда ғамтӣ мешавад дига мешавад бачаҳо ина алҳамдулиллаҳ ҳамаи шербачаҳо айма кроми номра чика ҳамаш дига айма калона ҳақ аз барои аллоҳ гап занем куҷои да ғамтӣ буд чизе буд открита гап занем бачаҳо ба як чига ҳеҷ кара намефураш ки мақсад ки да поколение мишуд ами чиз проблема шавад ами ака давартона чӣ проблема мешавад дара чӣ постой мешавад чорни ходу қати ҳамаша курс мекунад қатон гап мезанам мақсад вақто ягон минус надорад мақсад иҷа буде ман инама куҷа срокум бучиябод мара чихел гузарондан ки хеле фокус кунанд дар ин ҷангал қати мақсад бе проблема мақсад не ки зурай марҳамат қатина شرینر یکم سنجر чӣ гуфтани ку чахчах не чӣ ме ягон минуса будак дар компания мякалҷон ама 100% буд ягон проблема дар граница ғамтии шид дабарат ки буд бо гапат надорум худо чӣ гуфтани ҳамат бачаҳои азиз компания мо туҳфао дорад марҳамат бале гап дар туҳфааш неста бародаро ҳамин соқ саломат буш ки ҷое бошем соқ саломат бошем бе проблем бошем гап дар намешавад бародаро гап нестай хизматратоҷа ака чӣ гуфтани шуда гата спанка графа 100% бо айнока ягон бе проблема варда метонам бале ягон камбудӣ набуд не гап то надорум шербачо ҳоло чӣ гуфтани бародар ку чахчах кесини видео ягон гапҳои пасту бланк гуфта бошем чӣ минуса дошта бошем фарай баъди тирам чӣ минуса бигӯен открита یگان مینوس نیست شری نروادیته падешка мешавад ягон камбудӣ нест марҳамат кунед 100% ина як апашка бовар кун ҳами лекин ҳами коллективка ма кайф кардам реально ҳами чахчахӣ ҳами мегӯй натури мефаҳмидаги бачаҳо да бародаро апо хоҳаро чӣ гуфтанем ҳар рӯза рейс дорем ҳами бегаҳ ки ай кор биромадӣ мо рейсҳои мо бегаҳ бародаро бегаҳ ай кор биромадӣ як места положенита мепартои бибин байнами
чорни дельфинчик ай дари хонат мегирем мерем ака. Мошин да гап нест, тозай, комфортай. Самое главное. Мешини хобот мегирад, кайфай. Проблема Хели нест ки эй ҷам дар каду ҷам танг. ваъда кардагем ина дидани момент аксия рафтед бачо насиб консна и барои чия як асосан мақсади мо ки ҳамин бумони натури дар гӯшат гуфтаем бародар ки ҳоуз кунем музикаш хе буд мошина сер бача Гап нест. Фақат дам гирифтем. 6 пассажирай роли ки гузашта дар гуфтабдем ки чӣ бад мақсад паларка ки эй одам кам буд паларкатон кам буд 6 пассажирай бародаро як апашкай байн мондад апашка ки нахостем заифай дар камера ёша и паларка апашка дальше больше мондагиота аллоҳ небаҳмон мо дар дальше рои сафед бои время метонем занг бизанем муроҷиат кунем проблемаҳоро ина гуфтем мақсад ки чӣ проблемае дори иншааллоҳ аввалаш аллоҳ ҳалшавандае бародаро ягон проблема намешавад границаҳо дани момент тенҷай так кадомет баромадани охири моҳа аввали моҳа ждат накунем ҳамин дар тенҷиш иншааллоҳ мебуроем миёем боки монда дар паноҳи худо мо дар дарши рои сафед ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ